дар шаҳри Тошканди ҷумҳурии Ӯзбекистон мусобиқаи байналхалқӣ оид ба каратедо барои дарёфти ҷоми Азамат Каримов баргузор шуд. Дар ин чорабинии варзишӣ дар қатори каратечиёни ҷумҳуриҳои Ӯзбекистону Қазоқистон 27 нафар варзишгари кишвари мо, 9 нафар мураббӣ ва волидон бо роҳбаладии раиси Федератсияи каратедо ҷундокани ҷумҳурии Тоҷикистон Фозилҷон Аҳмадов иштирок намуда, малакаи маҳорати худро нишон доданд. дар ин чорабинии варзиши каратечиёни кишвари мо ба гирифтани 2 медали тилло, 11 медали нуқра ва 14 медали биринҷӣ мушарраф шуданд. варзишгарони навраси кишвар Юсуф Аҳмадов ва Ёсуман Фармонова малакаи маҳорати хуб нишон дода, соҳиби медалҳои тилло гардиданд. ҷои аввал гирифтам. Ман мехоҳам ки дар оянда чемпиони ҷаҳон шудам. дар оянда ман мехоҳам ки парчами Тоҷикистонро ба боло бардорам. ҳамчунин варзишгарон баъд аз мусобиқа аз як қатор минтақаҳои таърихӣ ва корхонаҳои саноатии шаҳри Тошканд дидан карда бо таъриху фарҳанги мардуми ҷумҳурии ҳамсояи Ӯзбекистон шинос шуданд. ҳангоми бозгашт ин варзишгаронро дар маркази вилояти Суғд намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд, Федератсияи каратедо ҷундокан ва собиқадорони варзиш истиқбол намуда табрику муборакбод гуфтанд. қайд карда шуд ки ҳамаи ин дастовардҳои варзишгарон маҳз натиҷаи таваҷҷуҳу ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ки имрӯз барои машғул шудани сокинон ба варзиш тамоми шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. ба варзиш машғул шудани ҷавонону наврасон яке аз падидаҳои хуб аст ки онҳо ба тарзи ҳаёти солим ҷалб гашта ба корҳои беҳуда машғул намешаванд. варзишгарони муассиси давлати мактаби варзиши рақами 1 шаҳри Хуҷанд аз мусобиқаи байналхалқи ҷоми Азамат Карим бо муваффақият баргаштанд. дар ин мусобиқаи байналхалқи 2 медали тилло, 11 медали нуқра ва 14 медали биринҷӣ ба даст оварданд. миннатдории самимии худам, миннатдории варзишгарону волидайнҳоро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки барои мо ҳама шароитҳоро муҳайё кардаанд. бахшида ба 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон низ садҳо иншоотҳои варзишӣ барои мо ҷавонону варзишгарон сохта ба истифода дода истодаанд. мо кӯшиш ба харҷ медиҳем дар оянда ба чорабиниҳои сатҳи ҷумҳурӣ, сатҳи байналхалқӣ иштирок карда парчами давлати азизамонро боло бардорем. роҳбарият ва мураббиёни Федератсияи каратедо ҷундокан дар нақша дорад мин баъд низ машқу тамринҳоро дар сатҳи зарурӣ роҳандозӣ намуда беҳтарин варзишгаронро ба мусобиқаҳои бонуфузи байналхалқию ҷаҳонӣ сафарбар намоянд то онҳо кишвари азизамонро муаррифӣ кунанд.